салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарони азиз, дар шаҳри ҷубайлем дар арабистони саудӣ дар проспекти санаия як мошин Chevrolet 1955 ҳозир нишонтон метем. дар Америка дар тачку на прокачку ҳамин мошина тайёр кардагиам бародаро. солиш 1955. бародарони ҳамин мошина ай фурсат истифода бурда шумо дар нишон метем. як дақиқа вақтона мегирем бародаро. як бор бибинен ҳамин мошина хитон. бародарои азиз, мошин Chevrolet солиш 1955 дар MTV тачку на прокачку дар тайёр кардагиам. ина бародаро дискои мошин, даруни ҳамин мошин